дар тоҷикистон назарҳо ба қонуни нави русия ки даъват шудани маҳбусонро ба хидмат дар артиши ин кишвар ё ширкати онҳоро дар ҷанг заминаи ҳуқуқӣ медиҳад гуногунанд. махсусан аз паёмадҳои ин қонун барои муҳоҷирони меҳнатии тоҷик изҳори нигаронӣ мешавад. муҳоҷирони тоҷикро метавонанд бо баҳонаи кушодани парванда алайҳи онҳо бо гуноҳҳои ночиз ё бо гуноҳҳои сохташуда ба ҷанги украина маҷбурӣ ҷалб кунанд ва ана ҳамин нуқтаи аз ҳама хатарнок барои муҳоҷирони тоҷик ва умуман муҳоҷирони меҳнатӣ аз осиёи марказӣ ки дар русия қарор гирифтаанд. то ҳол аз маҳбасҳои русия ҳазорон нафар аз ҷумла шаҳрвандони тоҷикистон ба майдонҳои ҷанги украина бурда шуданд. чунин амал аз сӯи ширкати хусусии ҳарбии вагнер ва бо ваъдаи авф сурат мегирад. акнун ин кор аз тарафи давлати русия ва бо роҳи маҷбурӣ сурат хоҳад гирифт. вале ҳуқуқшиносон қонуни нави русияро зидди ҳуқуқи байнулмилал медонанд. мо медонем ки хай ба украина аз дигар ҷо ҳам меояд, не ки онҳо ихтиёрӣ меоянд, онҳо ҳеҷ кас маҷбурӣ набурдааст, онҳо ихтиёрӣ меоянд. аммо вақте ки як тоҷики барои як майдатарин масалан қонун вайронкунӣ вайро маҳбас мекунанд ва баъд маҷбуран гирифта меран, албатта ин зиддияти ҳам қонунҳои худи тоҷикистон ҳаст, ҳам қонунҳои башарӣ. дар чунин вазъият коршинос абдумалик қодиров мегӯяд, барои пешгирӣ аз ҷалби муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ҷанги украина мақомоти дахлдори тоҷикистон бояд зудтар даст ба кор шаванд. ҳукумати тоҷикистон бояд ки пеш аз ҳама расман муроҷиат кунад ба ҳукумати русия ки лутфан аз ҷалби муҳоҷирони тоҷик аз ҷалби шаҳрвандони тоҷик даст кашанд. маълум нест чӣ теъдод аз шаҳрвандони тоҷикистон дар ҷангҳои украина кушта шуданд ва мақомот барои пешгирӣ аз ҷалби шаҳрвандон ба ин ҷанг чӣ кор кардаанд. дар робита ба ин хабарнигорони радиои озодӣ борҳо ба ниҳодҳои дахлдор муроҷиат намуданд, вале посухи дақиқе нест. расонаҳои байнулмилал шумори кушташудагонро аз тоҷикистон аз 93 то чандсад нафар медонанд. қаблан вазорати умури хориҷии тоҷикистон гуфта буд ки мухолифи ширкати тоҷикон дар ҷангҳои хориҷианд. додситони кулли кишвар низ гуфта буд дархости шаҳрвандонро барои аз зиндонҳои русия ба тоҷикистон овардани наздиконашон баррасӣ хоҳанд кард. ин ниҳод нагуфтааст то ҳол чӣ шуморе аз чунин афродро ба тоҷикистон интиқол додааст. наздикони бархе аз маҳбусон мегӯянд барои ин маблағи зиёд дар кор аст.